Получил посылку, да, спасибо. Сейчас открою, посмотрим. Салам алейкум ба кули мухлисони канали Самвои ТВ Екатеринбург. Ба шумо як номер телефон пешниҳод мекунам. Ман ки посылка омодаги манда. Ай худи Москва. Ба шумо пешниҳод мекунам телефони беҳтарин 4G нархаш бениҳоят арзон. пешниҳоди ман барои худи шумо бародарони азиз, ҳама телефони хуб аз фирмаи худи Билайн 4G, лекин тамоми сим-картаро мегирад. Тамом ман заказ кардам 10 та телефон ба шумо нишон доданиам. Бародарони азиз, ҳама телефони арзон аз фирмаи Билайн. Самый лучший телефон Chromax Micromax. Яке аз телефонҳои беҳтарин аст. 2 4 5 6 7 8 9 10. Агар ба шумо хоҳед, ман ҳозир яке аз инҳоро ба шумо кушода нишон медиҳам. G поддерживает мекунад 2 та сим-карта. Тамоми сим-картаро мегирад. Танҳо ба шумо метавонед аз фирмаи Билайн харидорӣ кунед. Метавонед ки аз худи мо ин телефонҳоро дастрас кунед. Бениҳоят телефони хуб аст. Касе ки дар шаҳри Екатеринбург аст, метавонад ин телефонҳоро ба осонӣ аз мо харидорӣ кунад. Боз сим-карташ 3 моҳ безлимитни интернет дорад. Безлимитни интернет. Фаромӯш накунед. Пулаша дар 3 моҳ фирма метия. 3 моҳ метавонед шумо бе ташвиш истифода баред. Мана биед телефон чӣ хел телефони нав аст. 4G. Комплектацияша ба шумо нишон метиҳам чӣ дорад. USB зарядник, худи наушник, адаптер барои заряд додан ва батарейка. Ин аст 4G телефон фирмаи Билайн пешниҳод кардааст. Chromax аст. Харидорӣ кунед 3500 бениҳоят телефони хуб, телефони арзон аст. 4G поддерживать мекунад. 3 моҳ интернеташ безлимитния. Саломат бошед бародарон.